Нигоҳ кун. Ҳамин кӯи хуруша? О, кӯи фуруша нигоҳ кун. Барфа нигоҳ кун. Ина, и гап нест. И кадом ноҳияро нигоҳ мекунад? Иҷо ҳамиҷа? Шуробода. Ноҳияи Шуробода. Не, я тавози номи дигаш мондан ку Шуробода. А, Шамсиддини Шоҳин. Шамсиддини Шоҳин? Бале, бале. Лабай. И хонаи шумо ака? Бале, бале. Мумкин аст съёмка кунам? Салом алейкум, ҳама каса хубен, тинҷе? Ина мо ҳозир дашти ҷим рафтестем, деҳаи чи? Ҳасорак. Ҳаторак. Бачаҳои дашти ҷим лайка биҷиқед. Ина нигаҳ кунед, кӯ тепа, табиат зебо, я туи ҷиянак буда рафтестем. Касе мехоҳад права экскаваторши гириян, ҳами номрои телефони ман 8 921 908 07 48. WhatsApp шкор мекунам, ма дар Тоҷикистон ҳами алло бугу, мо тура соҳиби права экскаватор мекунем. Пули праваро мерад дар мактаб, рӯзи экзамен месупорӣ. Инам хеле хай туйда рафтесем, унао абро раби, ита ма ягон бор ита баланди ба навромамде, хай рафтесем. Ана бародарҷоно, ҳозир ман шумо видео мемонам, чӣ хел шогирди ман правара гирифт, 6 моҳ пешакӣ хизи экскаватор стажировка роиш кардем, ана ко ҳозир бо ӯ дигар шогирдонаш стажировка роӣ кардеса. Видеоро мемонам, лайка фаромӯш накунед. Погнали! Салом алейкум, акай Зоир. Ина я шогирдет ки роӣ карди, стажировка кардеса. Ам хеле шогирди худат ки хеле роӣ карди, стажировка кардам, ёд гирифту кор буромадам. Ина бо ина шогирде ки омад, боз ина бо шогирдта стажировка кардесем. Ина иншоалло раҳмонич пага инам экскаваторщик мешава. Бояд тоҷики дига як дувоника, як кори разнорабочикӣ мебурояд, боз экскаваторщик мешава. Таршара рехте сайту сар. Хай видеоро тамошо кардем, ина диди, ӯ шогирди ма ёд гирифт, экскаватор шид, ина бо шогирд тайёр кардеста. Хай ҳар кас худо инсоф та, як хелош ёд намета, як хелош метарса, як хелош шароит надора, мега ки объекти таърих чи ай? Пропуск қатъия, намемонад омадани. Як хелош 100 ҳазор, 150 ҳазор мегира, метарсад. Яке ба қапанам, хай чӣ хела ами любой ҷода душман аста. Ина хеле бача. Повороту крутой. Э, шеб, наму шебина, ё? Э, ина омадеста мошин. Резки мебурад пеш. Аҳа. Зигзаг. Ёз куҷодаем мо? Шуробод. Деҳаи Доғистон. Доғистон. Ина нигаҳ кун, Доғистон. Бача тамошо кун, Шуробод кадом ина омаги набоше, марҳамат на. Шуробода тамошо кун. Ӯ боға, ё? Танаи кӯ. Боға. Ина. Ҳамин ҷаноб ҳамин боғда омад рӯз. Не. Рӯзи 21 ҳамин боға шуд. Ча? Дараи об. Ина трасса раби. Кадом омаданӣ дасти ҷим ҳеч аллахон наша, ина ра раби чӣ хела? Горячий асфальт. Ина мардум зиндагӣ дорад. Хай мо я туй будаем, туй рафтесем, туй я ҷияна ҳастем, биё бирем ко. Чӣ гап мешавад? Ина тағои ма би говош чӣ хеле гови қадпастак дошта. Ҳамаи автосервис. И ҳама ободии ватан барои туристо. Боғи бобои Шамс. Ина гузаштем. Ҷаноб Бобои Шамс. Ина пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат. Президенти мо Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Шарипов Раҳмонов. Барама. Ина бо чӣ дар кора? Ина тамошо ку бача. Шуробод да, ина ноҳия Шуробод, ҳамон чи? Шамсиддин Шоҳин. Шамсиддин Шоҳин, нигоҳ кунед. Гулмад Мирзо, маркази савдо ва хизматрасонӣ, ошхонаи миллӣ. Ина марҳамат, ситафо. Чи, чи, чи. Таға, таға. Ина марҳамат тамошо кунед. Шамсин Шоҳина тамошо кун. Бачаҳои Шамсин Шоҳин лайка биҷиқе. Фуромӯш накунӣ. О акам шашлик пухтеста. Ина. Кӯчо рави. Терако буромада, қатора. Ватанҷон, ватанҷон ай нига. Поён хатира. Не, не, поён хатира. А, нигаҳ кар, тамошо кар. Ё пистана? Шулаш. Наош пистана. Уна камаз расидиш. Ина мошинчаи бобот, ина. Зафираҷон хизмат кард ки ина каби. Ина к. Унамо абруан ина. Я наздик биёрум. Ина. Салом алейкум. Хай мо шуморо ба навор мегирем, ҳеҷ гам не? Хуб ҳастӣ, тинҷӣ? И деҳаи шумо чӣ ном дорад? Ҳасораки боло. Ҳасораки боло. Ӯ бояд дашти ҷим поён. Ҳасораки та. Шукр раҳмат. И неки зур, салқин, табиати зебо. Мо аз шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Вахш. Ӯ кӯи кия ӯ кӯ? Кӯи фурӯш. О, барфа нигоҳ кӯ. Ҳамин кӯи фурӯша? О, кӯи фурӯша нигоҳ кӯ. Барфа нигоҳ кӯ. Ина, и гап нест. И кадом ноҳияро нигоҳ мекунад? Иҷо ҳамиҷа? Шуробода. Ноҳияи Шуробода. Не, я тавоз номи дигаш мондан ку Шуробода. А, Шамзини Шоҳин. Шамзини Шоҳин? Бале, бале. Лабай. И хонаи шумо ака? Бале, бале. Мумкин аст съёмка кунам? А, бача чӣ бане и оғле, ҳо хона каде. А, и оғла? Бале, бале, бале. Унам тунука болошун? Бале, бале, бале. Ҳамеша унам рамаи мошини 53 чия? Металлон да наспоред. Инаи тутоё? И дарахти тутоё? О, бале, бале, бале. Чанд сол иҷа зиндагӣ мекунӣ? Я 20 сол шидаги. 20 сол? Бале, бале. О, ҳамин дарвоза ус хонаи шумо инаму? Бале, бале, бале. Номи шумо чия? Умаралӣ. Ака Умаралӣ, номи ман Зоира. Э, гап нест, ака Зоирҷон. Бошӣ. Мо ҳами чием? Гап нест, бошӣ, бошӣ. Ина. Бошӣ. Лабай Мамадалиҷон. Ина, о ака Мамадалӣ занг зиса. О, тенҷи хубӣ Мамадалиҷон. Инами хеле, ина. Ватанои зебо. Ман телефон мекунам, қат яка чақчақ кунем. Иҷа да ба сел. Ина. Не, не, бурум, мурум мезанам амҷа. Ягон ина чанд сол амҷа мо зиндагӣ кардем, ягон чиз нест, ҳама 100%. Баъд мактаб куҷо мераванд? Мактаб поён, уна мактаб, уна кабутуне. О, на иморат. Ҳа, як крышаи сабзи дуроза, ё? Баъд ҳамин хел мераванд, ё ки та миёнабур? Миёнабур. Бале, бале, бале. Э, э, гулаку ҳар рӯз ҳамин физкультура мегзарам, бугу. Спортив. Иҷа одам фарбӣ намеёбе, бугу. Не, иҷа ҳамаш. Фарбӣ гуфтанӣ нест. О, ҳамин як Чи ай охир? Фарбигӣ аз дарди сара. Нагрузка мешавад. Хай усуша фаҳмиде, но? И раҳора би. Мо 77. Ина. Боши ака. Ина дулонара би. Ина. Мара уже писаром қади худаш шеган. Е гап нест бародарон. Ина. Мешавай аруса тағӯше на? О, ҳамтай тағӯш мешим. Хай ами ки ҷойда зиндагиш хуб гузара, фарқш ё не? Бале. Ба вақтш мераванд зиндагишонро бовар кунанд. Туғри. Ана бародарон ма ки боше? Хузобод оила минам ҷа зиндагӣ мекунад. Даври ҷангу да гирифтагиам ҷа ма зиндагӣ кисам бачаи мо уже бузболаша намад. Ана бародарҷонон ки боше, ина мо ҳоҷи дар дашти ҷумем. Касе мехоҳад права экскаваторщик гирам, номрои телефони ма 8921 908 0748 WhatsApp кор мекунам. Чӣ хел мебинем, ман дар дашти ҷум просто бинавис права экскаваторщик, тамом. Ту соҳиби права экскаваторщик мешавӣ. Бо стажировка ҷои кор ёрдам метем иншоалло. Совхози Вахш. Ай совхози Вахшан Мамадалӣ. Қишлоқи Чордахона. Қишлоқи Чордахона медонӣ? Содиқи деҳаи чи? Дашти ҷо. Ина марҳама. Ина одамон ҳами чӣ қадр зиндагӣ мекунанд. Дар кӯҳистон аҷоибот, табиати зебо. Ана нигоҳ кунед, ҳозир ман хеле нишон додам. Ҳозир мо дар пеш забурро дидем, ина забур. Забур поёна бинед. Ин ҳами дара қатиам да мехамбанд, мактаб мебироянд. Ин ҳамо дара қати хамбида мактаб мераванд. Мактабу поён дорад. Ягон километр мебироянд. Ина нигаҳ кунед. Касе мехоҳад праваи экскаваторщикӣ гирифтам, ана номрои телефони ман 8921 908 0748 WhatsApp кор мекунам ва дар Тоҷикистону дар дашти ҷум просто бинавис права экскаваторщикӣ, тамом. Ту пули права мераи мактаб да месупори рӯзи экзамен. Акам говуша биро. Оғлаш. Аҳа. Марҳамат, табиат. Ҷудам хона чӣ бадам. Ирави кӯҳ, тепаам хел рафтагия. Ай ҳами ҷои мо истодагӣ 100 километр меган, 80 километр уса мерем меган. Шикор. Инамита через Помир рафта, ҳам Хитой мерафтан, Хитой бор меоранд. Инам хеле бачаҳо. Касе мехоҳад права экскаваторщикӣ, номрои телефони ман 8921 908 0748 WhatsApp кор мекунам. Ман дар Тоҷикистон просто бинавис права экскаваторщикӣ, тамом. Мо тура бародар соҳиби права экскаватор, ту права бигирӣ, соҳиби ҷои кори гарм мешавӣ. Права бигирӣ, ту ҷон халос мешавӣ ҳами стройкао, ай разнорабочки, ай дворники. Инам хеле бародарон. Ина мо вақтиша гирифтем, ҷонмон халос шид ҳами стройка. Агар не ҳам кор мекунем, ҳеҷ маънӣ надошт.